Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 64 микрорайон қарор дорем, ноҳияи Фирдавсӣ. Аз ин тараф Сиёма мол ва боғи Фирдавсӣ. Аз ин тараф бошад чорраҳаи бозори Саховат. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои советӣ ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем. Дар ин ҷо майдончаи варзишӣ ва боғчаи кӯдакона. Аз ин тараф ҳам боз як майдончаи варзишӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои чорошонага ҷойгир аст. Дар чорум ошона мана ҳамин трезож мебошад. Ворид мешавем. Хонаи фурӯшии имрӯзамон се хонага мебошад бо масоҳати 73 метри квадратӣ. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва дар ин тараф бошад ҳоҷатхона ва ҳаммом ва ошхона. хона дӯстони гиромӣ чӣ хеле ки мебинед таъмири хуб, таъмири зебо дорад ва қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. баъзе чизҳо меистад, баъзе чизҳоям мебаранд. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз, рӯ ба рӯи бозори Саховат. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, садикҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. Бо транспортам умуман мушкилӣ нест. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳуҷраи хуб мебошад. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва дар ин ҷо дӯстони азиз ошхона. баъди ошхона аллакай балкон мешавад. табчанам ҳаст. ҳамаи трезои хона чӣ хеле ки мебинед панҷара кардагианд. нархи хона бошад 720 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0615 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.